Шабам боз ҳам фаро расид, боз ҳам дар интизори садои ту ва хотири худро бо хаёлҳои ту ором мекунам. Аслан чаро ман ошиқ шудам? Ба худ борҳо ин суолро додам, аммо ҷавобро аз ту интизор будам, чунки дил надорам, ки худ ба саволи худ ҷавоб диҳам, зеро диламро ту рабудаӣ, эй азизи раҳдури ман. Ҳамеша дар интизори омаданат ҳастам, чунки ту худ гуфта будӣ, ки интизорам бош. Оҳ, азизи ягонаи ман, имшаб варақ ва қаламро гирифтам, то дарди дили интизорамро бинависам, аммо қалам ҷуръати дардро навистан накард ва варақ аз сӯзиши дард сӯхт ва хокистар шуд. Албатта, ҳар дарде, ки аз ҷониби ишқи туст, бароям гуворост, эй малҳами захми синаи ман. Туро интизорам, зуд баргард, ҷони ман, ки то шоми интизориям субҳ шавад. Интизори туям ман, аҳли дин. Шабам боз ҳам фаро расид, боз ҳам дар интизори садои ту.